Очаҷон, ма ҳозир намеда як барномаш рондагӣ, анам картошка ва пиёз пӯст кестам дар пеши камера. Ҳамин баъд инам картошка, инам пиёза пӯст кунен, ака. Эй, биё, ҳозир. Ой, ишқи рафтагӣ. Очаҷон, бахш бачата, ки қапида раҳи каҷан. Зиндадил ма рӯи хок, ту зинданом дар зери хокӣ. Зиндае ки мақсад просто як одами зиндае ки ҳеҷ дар кор нест дар ҳамин ҳаёт, ягон на фоидам расид, на манфиатам. Ту зинданом дар зери хокӣ. Возможности амвора фаҳмонда надорум, не ки итак ма риск карда амвора фаҳмондаест. Доруҳои Алҳадая ба намуди капсула ва равғане, ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад, ба шумо пешниҳод мекунем. Барои нест кардани кир, баровардани ришу мӯи сар, дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. Агар шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбеҳ шавед, пас аз доруҳои протеин бетсия ва гейнерҳои соф савдо истифода баред. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Ба ширкати соф савдо муроҷиат кунем, иншоалло доруҳои соф соф мегирем. Салом алейкум, бинандагони гиромӣ, салом алейкум ба касое ки моро тамошо мекунанд ва дастгирӣ мекунанд. Имрӯз, бародаро, чӣ хеле ки хостем, дар барномаи Реп Повер Шон МСра маҷбурӣ барнома мекунем. Ҳозир пешиш мерем, маҷбурш мекунем, ки ягон чи тайёр кунад. Дальше мерем. Ака Шаҳбоз, чо кардастин, ака? Чо кардастед? Ҳама хуб? Я 10 минут шид. Бо чи 10 савола? Чикор карда? Леле, чикор карда шидем? Съёмка меравам. О, агар розӣ бошем. Чӣ мега? Барои ҳамаи мухлисоне, барои ҳамаи фанатҳо як чи мехоҳам, гӯш кунед. Не будь фанатом каких-либо знаменитостей, ведь они даже не знают о твоем существовании. Будь фанатом пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалам, ведь он тот, кто плакал, прося прощения за твои грехи 1400 лет назад. Дидем, бародаро, фанатики будам. Яъне 1400 сол пеш, бародаро, ман ҳам хеле фаҳмидам, ки ана барои мисол ва ёш умматош гиря мекардам, гиря мекард, яъне фанати дигар шахсе нашен, мегӯям. Чи съёмкаи камера, биё трам дазлай, биё трам сахто бупар. Ана, ака, мо тасмим гирифтем, ки қати шумо як барномаи реповер кунем. Айзик бори? О. Ман наметавонам пухта. Мо шумо ёрдам метем. Не, картошка дорем, мо шумо ёрдам метем. Картошка бирёне ки метавонам. Мешава, мекунем. Ки не советует бад хӯрдан. Мехӯрем ша. Биёр, намҷа бишинен, ака, ман меёрам картошкора. Чақчақ куне камера қатӣ, оз ман картошка. Сат беза. Чақчақ куне камера қатӣ, ман мерам, оз картошкора меёрам, инамҷа пуч мекунем, мешава? Акаи Шаҳбоз. Ина, ака, картошка. Кадомиш? Дурусттара як сентябр. Ман як хоҳиш дорам, ака. Расчёти чанд каса бигирем? Расчёти ҳардумон, ака. Не, биё, аввал лучше скорый занг занем. Чуа? Чанд ҷои холӣ доранд? Ман як хоҳиш дорам, ака. Ҳамин баъд инам картошка, инам пиёза пӯст кунен, ака. Эй, биё, ҳозир. Хай, хоҳиша, ака. Гиря карда. Мебахш, ман ягон шаҳр дар пой надодам. Пеш камера дар баъд хоҳишотон пайдо мешавад. Условиётон. И хоҳиша, ака. И шумо оз медонӣ, ака, чӣ хеле гуфт розӣ карда мешава? Оз ман шумо хеле мегӯм, ака. Агар мухлисотонро ҳурмат кунен, ҳамира пӯст кунен. Оз як гап мегуфтам камера, да, мухлисон чӣ кортон кунад? Он вақто заиват кардем мухлисои бара. Ишки мухлис ҳурмат кунӣ, тарик, ишки мухлис ҳурмат кунӣ, тарик. Агар вақто дили ҷигар я мухлисои бара хӯрдем. Агар мухлисоро ҳурмат кунен, ана ҳамира шумо пӯст мекунед. Ҳурмат мекунен? Не, хай, савол, ҳурмат мекунед? Мухлисон, ҳар мухлисон ҳурмати мара да муомилаи ман мебинанд, да репи ман мебинанд, да пиёзпӯст. Мухлиси повари ман неста, ки ҳурмат кунад. Шумо ҳурмат мекунед? Пиёз чӣ дар кор, картошка бирён? Ман пиёз нагуфтестам, шумо гуфтедам мухлисотонро ҳурмат мекунед. Агар не, ҳамира пӯст кунед. Охи, пӯст мекунам, майл мехӯриш. Ман? Чуа? Охи, ба ман чӣ пӯсташ кунам? Ох, пӯст кунед, раволи реҷа мекунем. Картошка бирёни бе пиёз ман мекунам. И просто бамаза мекунам. Ё пуст нашида ака. Чӣ пуст нашида? Ина ё чи ана? Хай та то шакал. Кам мезанем то. Ё чашмтон сӯхтан ака? Кадиста. Оли ира бо давоҷа бояд реза кунӣ. Охир ма пиёз чӣ дар кор? Ма картошка бирён мекунам, пиёз надор, соус намекунам. Як соус мекунем. На бародарам хеле барнома даги, ягон бор меои на хату маҷбур мекунем дома. Чока? Ой, ишқи рафтагӣ. Очаҷон, ма ҳозир намедонам як барномаш рондагӣ, анам картошка ва пиёз пӯст кестам дар пеши камера. Шав, очаҷон, дед, ба соати 11 меом. Реза ки шоқ, чӣ моро нигоҳ карда? Ох, ма як бояд як қисса нақл кунам, шумо реза кунӣ. Қиссаам хеле бародаро. Ярос. Ҳам чизе ҳар чизое ки аксари аҷояш дега. Мақсад хайра ҳамаи мо шумо медонем ки акай Шаҳбозам ма сахт эҳтиром мекунам. Мақсад шумо гуфта гап мезанам, хеле на ты гап намезанам да. Ма бахш пеш гап даҷиб гун нашод эҳтирому ҳурмат уважение Марио не только ма фикр мекунам ҳар як одаме ки қатъи мо рафту омад дора, ҳама миннатдора, ҳама розия ай ҳурмат ай уважение Марио. Гап нест ака, раҳмати калон. Ана қиссаи хеле ки акай Шаҳбоз медонад ки қиссаам хеле ки акай Шаҳбоз медонад ки ман сахт эҳтиром мекунам. Як рӯз дар мошин шитагиам, акай Шаҳбоз дар рулёмай. Ман чизеро нақл дорум, короче, гуфтестам ва ай ҳамун нақли кардагии худам, ҳамун фикрам хеле сомневаться дорум да. Ба охири гапам да гуфтам, ака амира мақсад, ака гуфтанӣ будам ки амира шумо пурсиданӣ гуфтанӣ будам, ба хеле гуфтам, э ака меган сад ба ақл боша, бо рая беақл пурс, ави чӣ хеле меша? Гуфтам ки ака Шаҳбоз нигоҳ кард, чӣ? Гуфтам ам хеле чӣ хеле меша? Ки гаш ман беақлам, ба кай беақл гуфтам шуморо? Мега ила ту маро беақл гуфтӣ ази. Мақсад нафаҳмида гуфтуда. Хеле ҷой дид. Не, мақарота шана мегу. Мақсад гуфт ки чӣ хеле? Ман барои тура беақлам. Ана бо як қиссаи дига бародаро. Як рӯзи дига мошин дар рафтестем, короче, акай Шаҳбоз дар рулёмай. Баъд носаш дар пеш мондагиай да, дам пеш ин бар чӣ меган, бардачок меган, чӣ меган. Гуфт ки ҳамин носа гуфт брез да дастам камтарак, хеле да даста чӣ хеле наме. Да даста хеле намеша рехта ку. Майли гуфтум хай ман ҷо медонам чанд қа мекашан носа. Ҳами гирифтум да даст акай Шаҳбоз дастам хеле кард, гирифтум да даст акай Шаҳбозам хай рехтам ки вай бисёр будай. Акай Шаҳбоз гуфт эй қакша биги гуфта ки бисёри бадай. Ҳам пачкаша гирифтум даст акай Шаҳбоз ихе ихе кардам ки ҳам чиқири қирида мезанам бошин, короче, нашидеста гирифта дам носа. Обратно пакетака гирифтум, короче, акай Шаҳбоз гуфт о ана мешава. О шумо носа гирифтагӣ набуда. Психологически проеб кардан. О. Та меша хеле ҳолато. Хоб ака тамом? Тамом берем. Ана ира реза кунӣ ака. Ира бади ира. Руған дорем? Он ака пиёла да. Нами руған ай? Ба худои ра ма рӯз дидем холи чой кардам, қариб бихӯрмаш. Бе даршам оқа повре нестам худам. Хакафум гуфт би абра бутарсам. Ҳамаша брезем? Шумо повре нака. Охи ма оқа повре нестам. Оля, акай найра вақти андохтен, ана баъд бигем барномаи асосӣ бо сартарак мешавад, а? Бо чӣ хел? Уҷа баъзе саволҳое ҳастанд, ки таланте ки шумо доред, напротив таланти шумо мо савол метиҳем шумода ва иҷро кунем бояд. Май. Оле ира ба меандозем саволо, ма сар кардам бигирам. Ай, ҳоз тайёр шуд. Намакҳо меандозем? Ҳо, намакҳо медозем. Яки ман якум бор дидам акам хелира. Мақсад ки дар картошка намакҳо меандозам ку. Ам хеле якум бор дидам. Аз биза бля, чика агар шури бад наёяд зурай. Ман хиёл мекунам ки шури бад меояд. Барои ки пиёла айним зиёд буд. Хаз бой қайга обуш медозем. И соус мешава кай. Главное обход шава, фарқи чи охи? Иҷа шумо айзик оценить кардем ку. Бояд ай хитон оценить кунем ку, ку ақаллан чени айзик меяд ба маза. Зур омадеса ай буш маълум ай. Бовар мекунем бародарон дар дили картишка бирон. Ду пиёла об андохтаги акай шаҳбоз. Бародаро, аз ман шуморо доказать кунам ки Марио хеле дурӯғгӯя. Ҳозир худаш гуфт ки пиёла ним буд. Ай ним зиёдтар. Хай ним зиёдтар. Ҳозир дигараш мега ки ду пиёла, ду пиёла, яъне ки ду пиёлаи пурпура. Як пиёла ба 70%. Ина бой тарик твор шуд. Тамом ака? Тамом. То пухтани картошка бирён, намедонам картошка бирён бугӯ ака ира дальше. То пухтани ҳамон пиёза пӯст намекунем бояд? А, пиёз. Бевақт шумо ёз вақте ки пиёза пӯст мекунӣ, ои чишо мереза, баъд савол метам, баъд хеле аввали шока пух карда мемонам ку, типа шумо меси дар барнома гиря кард, хеле тембош мекард, чи хитн. Агар хитам накарда бошем, идеяшон додам. Дигар интизор намешам тайхона ба як сини сол ман уже не романтик, ман уже работяга. Ханда мегира ба нолаи гузаштам рӯи бит. Рэпи ман неву номи ту буда, хит шон бе ту шон набуда, ман бе ту шон набудам, неки ба будан дар хона ҳар шом набудам. Чӣ хеле ака? Иҷатон да чизе шида? Шида. Не ба чириктон такни? Не. Ози ба худо авқоте мекунем куна ка мехрид. Хиёл мекунӣ дар лаҳзаҳои гӯрӯй. Чаро ки ин лаҳзаҳои гӯрӯй? Хай ғариб шудай. Хай чаро ғариб шуд? Хай на араб шудай. Хай араб шуд чаро? Хай барои ки ягон саҳнаи хандовар дай. Манам чун чӣ кадай химла қабилистам. Давай сар кти саволота тамом? Сарш кунам? Ҳо. Оху саволо бояд сини камерада боша ака. Ту гап зан, хуб ман камера нигоҳ мекунам гап мезанам. Ана мисол ки шумо реп мехонед? Мехондам. Мехондаин? Стили шумо мақсад барои ҳамун репхония овозотон барои репхония, вале мо кӯшиш мекунем ки зидди таланте ки шумо дорем, ба зидди таланти шумо шумо дар савол битем. Хоб, ай ҳама репи ки шумо аз ёдш медонед кадома? Очаҷон бахш бачата ки қапида гирай. Очаҷон бахш бачата ки қапида гирай каҷам. Ана ура бояд ки шумо шашмақом бихонед. Очаҷон бахш бачата ки қапида гираҳи каҷан. Ошиқам гуфта ин тихоб кадак ҳаёти фача. Ай мавзу буроваду. Ай вазн ай бит короче. Хай короче меша. Шумо гуфтан кадак ҳаёти. Шумо нахондем ака, бояд я мехондем. Биё ай сар. И темои чӣ дора мақсад? Темоҳои ба ҳамин хотир намешавад. Биё ака, як саволтон битем, мехоҳам ки оиди ҳамон репи хитон шумо шарҳ битиҳед. Репа ма гӯш кардагим то дараҷае ки мисол ман ба бисёр ҷо ман мегӯм ки о ман мефаҳмам мисол репа мазмунша исусша, вале як репи шуморо ма гӯш кардагим почти нафаҳмидагим. Чӣ бошад? Агар ки ҳамро бо аз ёд бидонед хитон ҳар як шайхари сода карда бифаҳмед, бениҳоят нағз мешавад. Реп ами қашдаёд май короче эй худо устод мехоҳам ки кару куру гунг боша. Ана амира саломе бедори айма боло поён айма хоби. Хоб, ана мира шарҳ тиҳед чӣ маъне дорад? Мақсад эй бедори айма боло поён айма хоби. Яъне ки саломе касе ки ту Салом эй бедори, ай ма боло поён, ай ма хоби. Салом эй касе ки ту ба мартаба, ту ба инсонгарӣ, ту ба ақл, ту ба савобат, ай ма хела баландӣ. Мисол, ман дар инҷа дар назар дорам, мисол, шоирои гузаштара кира бигем, Саъди Шерозӣ. Аслан ман хеле, рости гап, фанати Умар Хайём буда. Бигем, Умар Хайём, ҳами бузургое ки ё дар ҳақиқат қориҳои Қуръон буданд, ё ки бедил чӣ хел мазмун дорад, чӣ хел мантиқ дорад суханашон. Аморо дар назар дорам, ки салом эй бедори, салом эй бедори, айма боло поён, айма хоби, ту ба мартаба айма боло, эле ту дар зери заминӣ, ма дар тори замин, ма поён, айма боли, зинданом ту рӯй, зиндадил ма рӯи хок, ту зинданом дар зери хокӣ. Мақсад, ман зиндаем, не ки ном надорам, не ки Мақсад, ман зиндаи, зиндае ки мақсад просто як одами зиндае ки ҳеҷ дар кор нест дар ҳамин ҳаёт, ягон на фоидам расид, на манфиатам. Ту зинданом дар зери хоки. Мақсад, дар зери хокам бошӣ, не ки ту зиндаӣ. Ҳо, ту номут зинда. Мегӯянд, ки инсон кай мебара? Ҳамон вақте ки аю дар дунё ягон нишона намемонад, ӯ ченда инсон мебара. Ӯ мардаку қадар панду насиҳатҳо мондагиянд. Мисоли гап, баъд авқот тайёр шиста даном рӯи зиндадил ма рӯи хок, ту зинданом дар зери хоки, ту мурдаи, ту зиндаи беҷон, ман мурда бар ҷони доштам, ту савоб бар ҷом гирифтӣ, ман гуноҳ бар ҷоми доштам. Мақсади гап, ки ту зиндаи беҷон, ман мурда ба ҷони доштам, яъне ки ман ба ин ҷони доштам мурдагии ман ягон нишона, ягон ёдгорӣ, ягон неки намонда дунё, ман мурдагим, а ту зиндаи, тура хубиёт, нишонаот мондагӣ, тура панду насиҳатҳо то ҳозира ибрат мегирам мардам. Ва ту савоб бар ҷом гирифтӣ, ман гуноҳ бар ҷоми доштам. Умари Хайём ҳам вешна дар бораи ҷому май байт мегуфт. Таҳлилша гуфта мешавад, ки ҷаҳон ҷому фалак соқӣ, аҷал май, халоиқ бо данӯши маҳфили май. Ӯ ҷоми май гуфта дар назар доранд марга, дар назар доранд дунёро, ғам, азоба. Мисол, мега: ҷаҳон ҷому фалак соқӣ, аҷал май. Ӯ ҷоми май гуфта дунё, зиндагию мурдана дар назар дорад, ки халоиқ бо данӯши маҳфили вай. Ту савоб бар ҷом гирифтӣ, ман гуноҳ бар ҷоми доштам. Ту ба ӯ ҷом фаҳмонди, дигарро аз савоб гуфтӣ, ман гуноҳ гирифтам ба ӯ ҷоме ки вардоштам дуруни шоҳонаву ягвар дошта. Гуфтӣ, мақсад, савоб гирифтӣ, ман ҷоми худам қади набарод гуноҳ. Ту савоб бар ҷом гирифтӣ, ман гуноҳ бар ҷоми доштам. Бо чӣ буда омаш? Монемаш чо мекунад ютуб? Намеқапад. Не, ба фикр. Вақтои ганда кас мисли чиқираи ира чмо чӣ придумать кардем? Ҳозир ями мефаҳмам. Бародаро, советую. Номи трек чӣ буд? Ами трека. Мара ёте. Ёте. О, мара ёте. Короче, бидроен гӯш кунем. Ба ҳар сурат пас мемонем. Ёте я бор дига гӯш кунем, вақто ганда мантиқиш чиқири бада. Ту савоб бар ҷом гирифтӣ, ман гуноҳ бар ҷоми доштам. Хонаи аввалтон то вақте ҷӯшам. Ман меҳмони хонаи аввалтон то вақте ҷӯшам. Ҷӯшам? Ҳо, мақсад, одам то вақте ки зинда ҳай, ҷӯшай баданаш. Рафтортон. Ман гуноҳ бар ҷоми доштам, ман меҳмони хонаи аввалтон то вақте ҷӯшам. Оинаи ман ақли шумо, рафтортон дари ҳуштон. Короче, ман меҳмони хонаи аввалтон то вақте ҷӯшам. Хонаи аввалаи шумо, яъне ки ҳамин дунё буд, амарам меҳмонам дар ин дунё, меҳмони хонаи аввалаи шумоем то вақте ки ҷӯшам, то вақте ки хун медавад дар бадан. Оинаи ман ақли шумо, рафтортон дари пуштам. Мақсад, ки оинаи ман ақли шумо, ман ақли шумо, шеърҳои шумо, мантиқ, мазмуни шуморо мебинам, кайф мекунам, ман дар во хидма мебинам, ман дар во хидма меём, ман дар во хидма мебинам, ман дар во ҳаракат мекунам, ки ҳам хеле бошам, лек рафтортон дари пуштам. Шумо, мақсади гап, ки шумо рафтори шумо ӯ тараф буд, рафтори ман и тарафа, дари пуштам. Рафторе ки шумо кардем, рафторе ки шумо дар обрӯ дод, иқбол дод, савоб дод, ман дар қафо май ӯ рафтор, рафтортон, оинаи ман ақли шумо, рафтортон дари пуштам, яъне ки ӯ сидай, ман дигас рафтестам, ранги шумо рафтор надорам, ман ранги шумо хоксор нестам, ман ранги шумо простой нестам, ман ранги шумо, чӣ хеле ки шумо ай худо метарсед, чӣ хеле ки имони мустаҳкам доштед, ман ранги шумо нестам. Сад афсӯс, ки даври мо дар ранги об набояд қинақ, каждый шаг дискоклуба, каждый шаг мини юбка қати духтарак рафтеста, ҳар як нигоҳи каргид гуноҳ. Мисоли чиза дар назар дорам. Агар имкон боша. Барои ҳамин дар хонаи охират ҳамсоя нестем. Ту ақли ма рафторум иду чиз ҳамсоя нестанд. Яъне ки ту ақли ақл ҳама вақт инсон дар раҳи хуба метаҳад. Ту ақл, ту вариантҳои хуби ҳаёта диди, короче, кади барои охиратат. Ақл ҳама вақт мода мега ку ин кор медонем ку гуноҳай. Ман рафторам не ки рафтори мо дига сай. Мо, допустим, наме одамое ки тамошо кестанд, мисоли гап, ҳамаш медонад ки дар комментария ҳақорат нависанд бе ҳечи болай, нос кашидану болай, сигарет кашидану болай, як каса пас задану болай. Изои муъмин медонем, ақл медонам ин чизро, рафтор дига тараф рафтестай. Барои ҳамин қадар хонаи охират мо ҳамсоя нестем. Мартабаи ту биҳиштӣ мекунад ва мо ба ин қадар гуноҳмон биҳиштӣ буда наметавонем. Хотя мо умед дорем ай Худованд ки бахшандае ва ваъдаи пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам дар ёди мо ҳастай. Ин чизо хади мо умед дорем, ба ҳамун суратам мо ба мартабаи мо нестем, ҳамсоя нестем. Агар мо Худованд хоста боша, иншолло ки мо ту Худо дар биҳишт во бихӯрем, бародар, дар уҷа мо дӯст шем, ҳамсоя шем. Не ки мисоли гап во дар Ҷаннатул Фирдавс мумкин бошам. Биҳиштам, яъне ки чандта мартаба барои чанд хел одамо, ҳар мартабааш. Лек камбағалтарин, нодортарин одами биҳишт замини агаротш бигем, чени ҳами дунёи худмон, чени замина нодортаринаш одаме ки ҳичи надорад дар биҳишт, камтарин савоб дорад. Ака ту прикинь. Ба ҳамин хотир мо дар охират ҳамсоя нестем гуфтагӣ. Ту гап задан гирем, ман сторис мекунам, ака як кон рескунта. Охират ҳамсоя нестем. Ман ақли ма рафторум иду чизам. Мегӯям ки мара ёте чӣ хел сер кардӣ ту ба лаълии Холид. Яъне ки ту дар як давраи гушнагӣ будӣ, хеле кайф сафоат набуд, не ки и ту сер мегаштӣ. Ман ошпази сари дегм, не ки гушнаем ҳолӣ. Мақсади гап ки ман дар ин давраи серию прием, дар ин даврае ҳастам ки шукронаи Худо тамоми нозу неъмат муҳайё аст. Ҳамаи мо ҳама вақт метавонем як ҷо бирем, хӯроки гарму мехостакимонро бихӯрем, не ки и то ман гушнаем. Ту даврае дар будӣ ки ҳичи надоштӣ, сум надоштӣ. Мо ҳамин қадарҳо дорем, бо нафси бад биёр, биёр. Э бино мада тиёд, чӣ хеле буд? Чӣ чашми кур, э бино, чӣ ҳаваси чашми кур кардӣ тиёте бар курид бар биное ки кури дунёи ту ҳай. Смысл ки апо ҷунун шудисай да. Интересный тамоша. Ба худо хиёл мекунам ки яке ай барномаҳое ки ғайри тамошо кардан одам да манфиат метаҳад, мақсад тамошо мекунад, ҳамин барномаи ман хиёл мекунам. Бародаро, дальше мерем. Дальше, эй бино, чӣ хел ту ҳаваси чашми кур кардӣ тиёте бар курид бар биное ки кури дунёи ту. Яъне ки ту чӣ хел мисоли гап тонистӣ нигоҳ накунӣ на иҷа да гапҳо як духтар ҷилва дода пеши ту, чӣ хел сарта хам кардӣ, чӣ хел зани бегунаҳро дидӣ сарта хам кардӣ, чӣ хел тонистӣ, чӣ хел ту ҳаваси чашми кур кардӣ, эй бино ки чизи ҳаром кардаи Худоро надидӣ, рӯта ус кардӣ, чӣ хел тонистӣ ки мо рӯзи рӯз дар Инстаграм, дар Ютуб нами мардакӣ гап нами Ютуба бин видеои просмотри калон дора ки сурати ягон аруса, ягон хел формачаи танг ё ки почти голи, инам хеле духтарако мо мора ёте гуфтагим, ёте бар курид бар биное ки кури дунёи ту. Чизоеро ки ту кури сарта хам кардӣ, надидӣ, торикиро интихоб кардӣ, ман курм дар дунёи ту, чизоеро ки ту дидӣ, ман надидесам. Дира байни либоси гарда, ёте барои ма ташнашининира раби барда. Эй бача. Ёте марам шиканам пома, кур кунам чашмома. Ёте бараҳнагардира байни либоси гармда. Ёте бараҳнагардира байни либоси гармда. Ту мақсад ту дар ича бузургоро дар назар дорам. Ман умуман ки мисол ҳазрати Умар разияллоҳу анҳуро ки вақте ки гуфти гапо подшоҳ буд, амир буд, халифа буд, не ки Худаш намепӯшид вақте ки як каса медид ки белибоса гӯшнаву ташна худаш намехӯрд. Мисол ҳамун бузурго да гуфтагим да ҳамиҷа ки ё те бараҳнагардира байни либоси гармда ту дори возможност ки худта пӯшонӣ, не ки худат напӯшидӣ ки як камбағала пӯшонӣ. Ё те ма да ташнанишинира лаби барда ту дар дасти ту ӯ қадар возможност буд, ту нахӯрди яқи як каса ки мо як камбағал менаса ки яка реклама кардан дар курай хай нақа сум бите мегем, аяму меканем ки хай мегем ки зиндагӣ не ки мо наметонем як каса бесум реклама кунем ки як одами дигара. Мисол мо фикр мекунем ки и худаш серам номиёва ку бада ютуб, а ма да ёте ташнанишинира лаби барда дар пеши ту ӯ қадар возможностҳо буд, ту нахӯрдӣ. Ёте марам шиканам пой хидма кур кунам чашмома, ёте чунчи нӯшум, ёте ба ҷои оби ширин нӯшум шӯрии ашкома. Яъне ки мадам ёте пой хидма бишканам нарам арса, ҳар раи бад набара пом. Ма дар пигам гуфтам ки пое ки ма утра мачид набурд, чӣ хел моро биҳишт мебарад? Мисоли гап не пома ман бишканам помам нарам раи ҳаром, ҳами мақсад. Не пои мара ҷавонон набаред, мара клуб набаред, мара дискотека набаред, мара гуфти гапо пеши ягон духтар встреча набаред. Бишканам пома, бишинам тоати ибодат кунам, мара ёте ба ҷои оби ширин хӯрам шӯрии ашкома, мара ёте ки ман ширинии ҳаёт бигзарам, ман барои гуноҳҳои худам гиря кунам, пеши Худованд тавба кунам, мара бибахша. Чӣ хеле буд? Ёте мада бадномии давраи худта зинданом, чӣ хел дасти холӣ, чӣ хел саҳифаҳои китоби ту дар чашми ман холия, ёте мада ёд додана ки ма ёд аҳолия. Короче, мара пус ёте ки ман сабр карда битонам вақте ки ман мисоли гап равияи худам дар рост мерам, ози мисоли гап на самом деле тасаввур ки ту дар раҳ суннати пайғамбар қадр рафтаси, не ҷата мевардорӣ пота мевардорӣ, вақте ки об мехӯрӣ дар замин суннати пайғамбар шишта овақ нӯшидан. Мисол суннатҳои пайғамбар қадр рафтан рафтор кардан, мардум хеле механда, мега хича нишон додеса паказуха. И бадномӣ мешава, ай ту дар назди во ки тура масхара мекунанд. Ту мада ёте ҳами бадномӣ да сабр кардана. Чӣ хел дасти холӣ ту ӯ қабурди зи ҷаҳон, ту ҳичи надошти, не ки чӣ хел зи ҷаҳон ӯ қабурди даврае ки ту да гуфти гапҳо ҳадис чизҳо через китобо меомад. Ҳози интернет любой саҳифаро варақ мезад, подробно фаҳмонда ки те ки ту дастат холӣ буд, смысл ҳамия ки ҳичи возможностҳое ки мо дорем надоштӣ, не ки чӣ хел тонисти ӯ ҷаҳон бурдӣ. Саҳифаҳои китоби ту дар чашми ман холия. Хай маълума ки ман до сих пор маънои гапҳои зара нафаҳмидаистам. То ҳозира ман гапҳое ки ту навистагии шоирора дар назар дорам ки нафаҳмидестам ман маънои ҳами гапҳоро. Ёд темадам ёд додана ки ёд бутум аҳолира. Мисоли гап смысл яки дар реп ман ба ҳамун хотирам ки чизере ки айти ёд гирифтаестам, чизе ки ту мара ёд додастӣ, ман ҳамро яъне сода карда забони кӯчагӣ қатъӣ дар мардум фаҳмондастам. Борай рӯи хар гирифта рӯи одам да бастестам, майи раҳнамои раҳгумзадара бовар кардестанд. Мисоли гап борай рӯи хар гирифта рӯи одам да бастестам, мисол ки конкурса реклама кестам. Ё xbet. Ин ҳами боре ҳаст ки гуфти гапҳо ай рӯи хар гирифта дар рӯи як бандаи дига мондест ки инаи раҳ да будро химора гуноҳ инаи ту бой мети сумта инаи ҷа ту будро главни ман фоида бинам. Майи раҳнамои раҳгумзадара бовар кардем. Мисол 300 000 подписчик ма да одами хуб медонанд, чӣ медонанд, а так не ки ма логично вора куҷо бурдестам, ман худам раҳгуму. Задара бовар кардестам, мара ёте тарси яктарафара, мара ёте ки ма аз се тараф нестам, мара наҷоте. Мақсад ё ки мара ёте тарси яктарафара, мара ёте тарси яктарафа яки данашаванда фақат Худованда. Мара ёте ки ма то қай Худованд битарсам, ма аз се тараф тарсидестам, мара наҷоте. Исо барои нафсам тарсидестам. Не пӯшам, бихӯрам, биёвам, хона кунам, мошин кунам, иса ба рӯе ки очам серай, очам созай, кӯдаком созанд, фикри семьяву дигаву дигаштай. Иса сем тараф, естественно, Худованд хача ки ма ғайри Худованд бо ай нафс, гушнагиву бесумӣ метарсам, ма ай оилам метарсам. Мехоҳам, ки гунги кур боша, хомӯшима гӯш куна, нигоҳ куна, пургӯ боша. Э Худо, устод мехоҳам, э Худо, устод мехоҳам, каре, куру гунг боша, хомӯшима гӯш куна, нигоҳ куна, пургӯ боша. Мақсади гап ки устоде мехоҳам, ки кар, куру гунг боша. Вақте ки ман ошибка кунам, мара нага ки ту одам намешай. Кар боша, нашнава ошибкаи мара. Кур боша, вақте ки ман ай баъд рафтам, нага ки кар, давай биза, брата, ҷавоб, ту одам намешай. Битона бахшида. Гунг ба ӯ хотире ки кар, куру гунг боша, ки мисоли гап, мара сухани бад нага, мара дилмонда накунай ҳаёт. Хомӯшима гӯш куна, вақте ки ман хапам, он бидона ки значит ман виноватам, ки пеши омада сарма хам кардам, истодам. Нигоҳ куна, пургӯ боша, нигоҳ куна, мақсад рафторои мара бинаву пургӯ боша, бифаҳмона ки ту инаи раҳқати бира. Нага ки эй, ту чӣ ба ин раҳқат рафтӣ, буга ки додарҷон, инаи раҳқати бира, не хеле, хеле. Устоди бесавод мехоҳам, ай пешаш дур наистам, гӯша қисса гӯши кар хонума, ҳарф пеши кур нависам. Мақсад ки устоди бесавод мехоҳам, ай пешаш дур наистам. Ҳама вақт савод дигар чиза, ақл дигар чиза. Пусть устоди бесавод боша, мара ёд ната, буга ки инаи информатика, инаи хеле, инаи хеле кор ку, нага ки инаи гуфти гапо. Короче, мисоли гап, бигзор ма ай математика қафо монам, бигзор ма ира совет додесам талабода, бихонени дарсораву. Мақсад, ман ҳозир уже дар ҳолате задам, ки гузашт даврае ки ман бояд дар мактаб мехондам математикара, гузашт даврае ки бояд биологияву химияву физикара мехондам, забони русиро мехондам. И давра гузашт. А ҳозир мада устоде дар кор, ки савод уже мада натонам омӯхтане, ки мада ақл, ба ақл боша, мада ақл қатъи. Устоди бесавод не ки ба ақле ки ҳаёта дидагия. Устоди бесаводе ки, бигем, зӯруш нарасид, камбағал калон шид, натонист ягон ҷо хондава, ҳаёта дид, фаҳмид. Ана пеш гаптон да бахшиш, мақсад вош уже маълум буд, ки ба киёра дахл доранд ами гапҳо, вале шумо мегӯед ки худо, устод мехоҳам, ки кару куру гунг боша. Мисол, инаира кира дар назар дорем, кира мақсад аму вақти текст нависида душаи шумо хост? Ин чизо чӣ хел бигӯям, чизе ҳаст, ки помощь придёт ниоткуда, мегӯянд ку. Ин ҳамон хел устоде аст, ки вот хеле одам кӣ мешавад, тари одам, ягон одам мешавад, ки вот, допустим, Номон Алихон. Як да интернет бизане, Номон Алихон дар чиба примерро меорад, ки вот, допустим, дар бораи ҳазрати Мусо нақл мекунад, мега пеши Фиръавн рафт, ҳамура пример меорад, мега ки тасаввур кунед, як мардак ба сари Ҷорҷ Буша рафтаестай, дар рӯ парӯш як гала армия автомат қатъи истодагия, қафош танкао БТР истодагия. Мега ки агар ки ҳазрати Мусо гуфт, ки ман ягон таи шумо қатъи ҷанга чӣ кардан намехоҳам, ман шуморо мебахшам, мега. А мега ки тасаввур ки рӯ паритон он қадар чӣ бошад, чӣ хел дух мекунӣ амура букиам хел Фиръавн сами магуши чӣ буд, президент будам давраи худаш. Мисол, бин, чӣ хел пример меорам. Мисоли гап, мега ки мо ҳозир агарам хеле направление мо да Худованд дар хобмон як ваҳӣ биё ку, мехе бидонем, ки дуомон қабул мешавад, бояд мо ягон ҷо бирем, чӣ талаб мекунем? Эй Худо, мара ай тари бите, ӯ тари бите, и хеле бите, ӯ хеле бите. А ҳазрати Мусо алайҳиссалом мегӯ, фақат чӣ кард? Фақат гуфт ки ё Аллоҳ, открой мою грудь, яъне ки синаи мара ҳуй ки, синаи мара ҳуй ки ман уверен шам, ман дух пайдо кунам. Ин ами чиз талаб карда Худованд, ки синаи мара кушода бигардон. Мисол, нехе примеро меора. А баъд давомаш қисса гӯши кар хонума, пеш гӯши текст ҳарф пеши кур нависам, яъне ки одами кара ман бишнавам, ки э додар, инаис рафтем, одами кура дар пеш нишон дода будам, ки наира туғри ай. Лек без забону дастам дар қасди забардастам. Нигоҳ ки, лек безабону дастам дар қасди забардастам. Аммо афсӯс, ки ман ҳамин возможностҳоро надорам. Ман ҳозир агарам чизое ки дар кория бикунамаш, иса гуфти гапо, иш меҷиқам. Мисол, рептиҷи иса иш дисид мезана, иса дигар дигаш, ай сад тараф мара меҷиқан, ғам метан. Вот допустим, мисоли оддӣ мегирем, ҷои пӯшидаш неста, хай ҷа гунаҳгор ман худам будам, не ки ба забони кӯчакӣ меган адаб рост ки омӯхта аст беадабон. Вот ман дар роли маст бангидро омадам, худам ман пас задам ки оқибатш нехеле мешава, лек мара бурдан сохторҳои қудрати ҷаримам карданд. Мисол ҳаст ку чизое ки хотя барои ҷавонро фаҳмодан бояд сатҳи психологии во дар бопрои ки бифаҳмонишон. Вора ранги оина хичонро нишон биди ки бифаҳманд, тео бифаҳмонишон. Ин чиз амира мара бахш барои бепо давида дер расидан, бепо давидестам. Мисоли гап ма ҳози пои равон надорум, яъне ки ма возможности амвора фаҳмондан надорум, не ки и так ма риск карда амвора фаҳмондаестам, яъне ки дар ҳамон роҳ рафтаестам, не ки бепо. Бепо давидестам. Хай беохир шакабра кун. Баъди интиқолаи ҳақиқат агар бирасанд дастом, оғӯш мекунам дӯстема ки ма да ӯ душманам. Интиқола медонӣ чи? Интиқол перевод кардан як ҷо да як ҷои дигар. Вот допустим, ин институт ба он институт перевод мекунам, мешавад интиқоли донишҷӯ аз ин донишкада ба фалон донишгоҳ. Баъди интиқолаи ҳақиқат, яъне ки баъди агар ман ҳамин қадар ҳақиқата бикунам, ман проблемам нашавад, ман ягон риск накунам, ягон мисол маҳкам накунам, як ҷода як кас қасд нагирад бизанам бикушам. Мисол допустим чӣ хеле як кас мера мегӯяд ту на хеле одам, на хеле форма мепӯшонӣ, хоҳарта ту фалон одами. Мисол қад баъди интиқоли ҳақиқат агар бирасад дастом, оғӯш мекунам дӯстема ки ман да ӯ душманам. И падару модарай ки мо асос мо душмани модарем, хотя модар дӯсти моҳай. Мо дар шикамаш буданда нолаи даҳанша мехӯрдем. Вақте дунё омадем, мо умрша мехӯрем. Вақте ки меравад дунё, меросша мехӯрем. Мо фақат модара хӯрдем, тамом хӯрдем, хӯрдестем, мехӯрем. Нони даҳанша, умрша, меросша. Маъно як текст. Гӯш кунед бародаро, маънои ҳамин текста. Да чӣ бардорум ай равози? На пиёзоша нарехтем каба. Охи ира ҳози далаган мегирем, ба пиёза да будош. Ҳози пухта? Хо, ба фикрам. Барои ки як саволи дига ҳам ҷа буда. Хоб. Ту як саволе та охири барномаро каш дидӣ. Чиз мара дар корӣ буд, ман хостам ки чиза хеле отдельный чақчақ кунем ки не ки ҳози хорид. Ман ҳар чи дар барнома худам гузашт. Ҷиз биз дора. Ҷиз биз дора. Да чӣ бигирем? Дорен лаган? Намакш андохтем. Ман ҳо инами таваққа ака. Ира да и мегирам ака. О, ана пиёз зада о бигӣ. Ира да и мегирам. Оли нон дорен? Нон? Ин ака. Я қати руғанош ҳозир мерезем? Не. Бачаҳо, я брачка нон дарафтаки, мазаша пишем. Марио, и барои одамои харобай. Вес мета. Вот допустим, ты тарозу да 40 килои намера, бахи пага мера 42 килои. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, бародарон мечашем. Ваҳ, ба номи Худои анам чура. Ана бароям қас гурдор пури санг мешава, вазин меша да тарозу. Ба Худои гаррени шура ака. Хоб. Қач об мехӯри, я та, та, ту хӯрдо. И хали шур не ака. Слишком шура ку, ам хали ака биёра бихӯрем ака. Бихӯрен, оштон шама, барои шуморо пухтам. Бародарои азиз, охир дар авқоти кадаги акаи Шаҳбоз мардак бурӣ, бо хали фикр накунед ки и қак шураи ман вой ман кесам, ганда шурай, ки ба ҳар ҳол ака чой бихӯрам сухта кадам. Эй, вой май бад кард. Ба худо ба маза кам тарак шурай. Маҷбур нахӯред ака. Кайф кардам бихӯр. Мақсад ака, ба ҳар ҳол мо шумо раҳмат мегем ки дар барномаи мо маҷбуртон кардем ки иштирок кунем ва розӣ шидем. Ташаккури зиёд. Канам де гап мезанем, мегӯям ман розӣ намешавам. Любой вақт хоҳӣ бубраш кард. Гап нест ака, раҳмати калон. Ози нон биёя, я бало када ба нон мехӯрем шака. Дар охир барои бародарое ки тамошо мекунанд чӣ гуфтанӣ дорем? Хай. Эҳтиёт кунед, авқот шур нахӯред, хурдотон санг мегирад. Баъд хабаргирӣ биёед бачаҳоеро ки ҳозир мехӯранд. Хай, зинда ва сарбаланд бошед, мо ҳамин ҷодаем. Ҳой ҳой кунед. Худо нигаҳбонтон бародаро, раҳмати калон барои иштирок кардан дар барнома. То барномаҳои оянда. Зинда бошед.